салому алейкум ба ҳама мухлисо ва аҳли мардуми тоҷикистон сарбаланду хонаобод бошен. албатта ки мо мардуми санъаткор ҳама вақт кӯшиш мекунем ки хотири шуморо болида гардонем. ба ҳамин хотир чанд касон ависонанд ки акаҷон ҳамин филми навбуровардагии хонадомот давомаш кай мебирояд. мо ай пай ҳамин сабти ҳамием. албатта ки ҳар як рӯз ҳар як соат дар фикри ҳамӣ ҳастем. ба ҳамин хотир чӣ гуфтанӣ ҳастам, мо мехоҳем ки 3 сериала подряд съёмка кунем. шумо дигар хеле интизор нашем, даровда бубурояда мисол аиз пас ибромад бо давомаш. ба ҳамин хотир реклама қабул мекунем. кадом шахсое ки мехоҳанд реклама кунанд заведениё калонай хо ягон ширкатай фарқе надора, дар ҳамин поён ватсап мода муроҷиат кунед. фақат илтимос рекламаҳои калон занг бизанед. албатта бовар дорам ки 100% результат метия бо анадами ютуб места и реклама аста ки места баъзе одам сторис мекунад мисол 10 рӯз 15 рӯз як моҳ пас удалит мекунад мисол и результат додан мегирад. и филма албатта мо шумо медонем ки филма ҳар рӯз мақсад ки ҳар хелбо мухлисо пайдо шуда тамошо кардан мегирад. сарбаланду хонаобод бошем мухлисо. камтарак вақти дига монда иншоалло давоми филми хонадомот меброяд. боварӣ дорам ки ҳар яки шумо да писанд меояд ва ин филме ки ҳастай бисёр таърифш намекунам. чиста филми ад души ай меҳнати хидмат баъри шумо ай мухлисо яктаи классам мезанем. падилисара фаромӯш намекунем. просмотра чанд қай шумо хуб кунед ҳамон қадар тез мо мебурем давоми филма. зинда бошен. шахсое ки реклама мақсад мехоҳед марамат ватсапда муроҷиат кунем, дар якҷоягӣ ҳамкорӣ мекунем. тансияту хонаобод бошен. зинда бошен. хай.